Assalomu alaykum, bahama подписчика Абдулло. Рахмат, подписаться мекунед, лайк мемонед, комментарий менависед ва дастгирӣ мекунед. Дар ин видео мехостем нархҳои моҳи январ ва феврал ба шумо бирасонем. Моҳи январ аз Москва ба Тоҷикистон. Москва Душанбе аз 12,000 рубл то 14,000 рубл. Москва Кулоб аз 11,000 рубл то 14,000 рубл. Москва Бухтар аз 10,500 рубл то 16,000 рубл. Москва Худжанд аз 13,500 рубл то 14,500 рубл. Моҳи феврал аз Москва ба Тоҷикистон. Москва Душанбе аз 13,000 рубл то 14,000 рубл. Москва Кулоб аз 12,000 рубл то 14,000 рубл. Москва Бухтар аз 12,000 рубл то 17,500 рубл. Москва Худжанд аз 13,500 рубл то 14,500 рубл. Моҳи январ ва феврал аз Тоҷикистон ба Москва нархҳои ҳар душа ба шумо мерасонем. Душанбе Москва аз 18,500 рубл то 21,000 рубл. Кулоб Москва аз 17,000 рубл то 19,000 рубл. Бухтар Москва аз 16,500 рубл то 22,500 рубл. Худжанд Москва аз 16,500 рубл то 19,500 рубл. ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунед ва дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдулло Тиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехаред, ай ҳаматон миннатдорум. ва чӣ хеле ки дар аввали видео мадина нархҳои билета шумо дарасонд, дидем ки назар ба 10-15 рӯз пеша хела билет арзон шидай ва умедворем ки аидам иншаллоҳ арзонтар мешавад. ранги пештара ки 7-8 рубл да мехаридан. нафарҳое ки меган ай кадом сабаб билет арзон шид, ай кадом тарафе ки пассажир кам равад билет арзонтар мешавад, ҳама вақт мегем. ва айни замон бигем ай Тоҷикистон одам бисёр ки омадааст, ай Тоҷикистон омадан билет қимат шидааст. ва чун ама вақта номерҳоро мемонам барои билет, ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор бошад метавонед телефон кунед парсе ва баъд дили пар метавонед билетотона бигирем. худам хостам ки саволҳое ки видеои пеш да менавистен ҷавобша шумо да расону. агар саволҳо боша метавонед ки дар комментарияи ҳамаи видео навистед. агар худ монам ки надонем, иншаллоҳ шиносомона одамое ки бигем точниша медонанд ҷавобша биёвем ва шумо да расонем. пешай тамошо кардан агар 1 дақиқа стоп кунед, подписаться ва лайка бичиқем, мо да дастгирӣ беҳад хуб мешавад барои пешравии канал. хоб мехонем. салому алайкум додарҷон, возвращение гирифтам. метавонам аз Москва ба Екатеринбург раваму аз он ҷо ба Тоҷикистон. апаҷоном, возвращение кати мешавад ай Россия ба Россия парвоз кунед, баъдан Тоҷикистон ба дили пур бе ташвиш. ёки пересадка катиам боша метавонед ки ай Россия ба Россия пересадка ва баъдан Тоҷикистон бе ташвиш метавонед рафта. возвращение кати намешавад дар ҳолате ки через Узбекистон боша. бигем трети стран кати иҷозат нест, ёки ба мошин рафта намешавад, фақат прямой. ассалому алайкум ака, ман РВП гирифтам, 5 моҳ пас вид меспорам, метавонам Тоҷикистон равам ё аннулировать мекунам? алайкум салом бародарҷон, бе ташвиш ба дили пур метавонед равед хонагиёро хабар гирем ва баъдан биёед. вале бигем қонуниш қати 6 моҳ зиёд нашавад дар Тоҷикистон будан ки аннулировать мекунанд. ассалому алайкум бародар, саволи ма да ҷавоб медоде. ман зани ҳомиладор 9 моҳа метавонам Тоҷикистон рафта аз аэропорт мемонам, ягон проблема намешавад? апаҷонум, бигем ки 7 моҳа ки зиёд шавад уже иҷозат наметиҳанд. дар чанд видеомам гуфтагиам ва бо мегум, шояд нафарҳое бошанд ки надида бошанд видеои пештарара. 7 моҳа ки зиёд шавад иҷозат нестай. хоб, амиқа маълумот, боқӣ паноҳи Аллоҳ. худтона эҳтиёт кунед, ай ҳаматон миннатдорум, гап нест. боше.